Шаҳри бехатар. Мана иҷа чиёша, суратоша нишон дод. Ман гуфтам: «Эй, сурат иҷа сурат гирифтем». Гуфт: «Биё». Видеоша нишонам додан, видеоша нишонам додан. Бовар ки, просто даҳам ҳами хел канд, ҳами хел доказать кардан, ки гап наёфтум, ки гап занам. Барои ҳами ку шавда е шавда сурата гирифтан, мега шавда камера засекать намекунад. Дурӯғ буда ҳамаш. Тамоми кор раҳгардӣ татоатаро нишон метиҳанд. Дар гирди мошин чӣ хел раҳ гаштаистӣ. Ба худо, ҳами доказать ам кардан, ки гап зада натонистам. Гуфтам: «Э, чанд пул мешавад?» Гуфтанд, ки 798 сум. Гуфтам: «800 сум месупорум». Шаҳри бехатарда ҳами видеову ҳами камерое ки мара кардем, удалить чон кунем, дига иҷода нишоншон натем, ки шарманда мешем. Ба худо, ягон қадам лишний зада наметунӣ. Шаҳри бехатар ҳақиқатан шаҳри бехатар буда. Зиндаву сарбаланд бошен.